салом бинандагони хабар тиҷӣ, умедворам ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. имрӯз як хабари хуш дорем барои шумо ки Тоҷикистон гуфт субҳи имрӯз 3 январ 170 шаҳрванди Тоҷикистон аз фурудгоҳи шаҳри Душанбе барои фаъолияти меҳнатӣ бо хатсайри Душанбе Иркутск парвоз карданд. сафари аввалин муҳоҷирони Тоҷикистон бо иҷозати ситоди ҷумҳуриявӣ ҷилавгирӣ аз густариши COVID-19, мусоидат ва ҳамкорӣ зидчи вазоратҳои корҳои хориҷӣ, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии агентӣ, ба кор таъминкунӣ ва хадамоти вазорати меҳнат, муҳоҷират ва агентии авиатсияи гражданӣ фароҳам шуд. тамоми масъулияни мақомоти зидхайл соати 4 субҳи имрӯз шахсан дар расми гусели онҳо ширкат доштанд. марзи миёни Тоҷикистон Русия 18 марти соли 2020 барои ҳаракати шаҳрвандони ду кишвар баста шуда буд. аз Тоҷикистон фақат шаҳрвандони Русия ва аз Русия фақат шаҳрвандони Тоҷикистон метавонистанд парвоз кунанд. ҳоло чӣ хеле ки мебинед, имрӯз 170 нафар аввалин париданд ба самолёт. ба Русия барои муҳоҷирати корӣ сафар мекунанд. танҳо барои он ки дар шаҳри Иркутск бисёр муҳоҷирон каманд, дар он ҷо кам буданд аз аввал ва он ҷо корҳои хеле фароҳам аст, корҳои гуногун дар стройка, дар заводҳо хеле корҳо зиёданд ва муҳоҷирон кам буданд. аввалин 170 нафар ба он ҷо паридан имрӯз ва ҳоло дар давоми ҳафта бояд як рейси дигар шавад аз Тоҷикистон ба Москва, чунки дар Москва ҳам хеле кам аст, муҳоҷирон каманд ва дар кори гӯем ЖКХ, дар стройка, дар заводҳоям лозиманд бисёр одамҳо. ва дӯстони азиз, шумо чамадонҳоро бояд сумкаҳоятонро тайёр кунед ва шумоям дар списка меғалтед. танҳо аввал ҳафтаи гӯем як моҳ, давоми 2 моҳ бояд ҳамин хел парвозҳо шавад. специально ҳамин хел парвозҳо мешавад. як самолёт одам мекунанд дар ҷое ки одам дар кор аст, муҳоҷир, ана ҳамон муҳоҷиронро мебаранд, муҳоҷирони корӣ. баъд аз июн сар карда, аз июн ё июл умедворем ки сарҳадҳоро пурра боз кунанд. дӯстони азиз, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? ҳатман нависед дар комментария. ин хабари хуш аст, яке бисёр 170 нафар париданд ба Иркутск, гӯем ба Россия. он ҷо кор мекунанд ва метавонанд пул фиристанд, боз зиндагиашон беҳтар мешавад. дар ин бора шумо метавонед лайк гузоред ва падилитса кунед видеоро. дар таи комментария ҳатман нависед.